оғози рақобат ва садои иштаки довар аз шурӯи бозии дастаҳои Истиқлолу Равшан дарак медиҳад. Бештар идораи тӯбро зери назорати худ мегиранд. ҳоло мебинем дар бозии имрӯза чӣ натиҷа. дубора тӯбро ба ихтиёри Истиқлол мегузорад Манучер Сафаров. Партоб ба назди дарвозаи тими Равшан. меҳмонон Саиди Ковусшоҳ, Мамашариф Саихоҷа, пас бо пушти по имконият барои тими Равшан, вале барои соҳибони майдон зарба аз масофаи дур ва Ҳусниддини Маҳмадалӣ. ҳоло зарбаи Алишер Ҷалилов, дарвозабон ин вазъиятро бармегардонад. ду маротиба бисёр олӣ ҳунарнамоӣ кард ва идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, як фурсати бисёр хуб ва боз ҳам севи олӣ дарвозабони Равшан. Ҳусниддини Маҳмадалӣ бисёр олӣ ҳунарнамоӣ кард дар ҳамин. Манучер Сафаров, партоби хеле баланд, фурсат барои Истиқлол ва чӣ гуна ин имконият сарфи назар мешавад. Партоби баланд, имконият барои фулобозони Равшан, зарба ва чӣ гуна имконият буд дар дақиқаи 67-уми дидор. Вале соҳибони майдон талош карданд барои гирифтани тӯб. Як партоб ба ҷарима гоҳ ва ҳоло як партоби дигар ва боз ҳам фурсат барои Табриз Исломов. ин бори тӯбро аз даст медиҳад бозигари Равшан. аксул ҳамлаи тими Истиқлол ва бисёр фурсати хуб. Саиди Ковусшоҳ, ёна Саиди Ковусшоҳ ҳаракати сурх майдонро тарк мекунад. хоб инҷо ҳаракати дасти капитани Равшан ба майдон. корти зард баргардонида мешавад. дӯстони азиз, ва ҳеҷ чиз нест. зарбаи ҷаримавӣ ҳам ҳоло набояд дода шавад ва дастбанди капитанӣ баргардонида мешавад ба Саиди Ковусшоҳ. таваҷҷӯҳ мекунем. Манучер Сафаров, охирин фурсат. 11 дақиқа илова кардаи довар анҷом ёфт. охирин фурсат барои тими ва садои иштаки довар. дӯстони азиз, фарҷоми бозии даври сеюм